ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб тансиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба канал мо хуш омадед мегӯям. ба ҳамаи шумо рӯзи пурбаракатро хоҳонам дӯстони азиз. имрӯз аз соати 4:30 ман бедорум. ана тайёрӣ дидам, ина берун буромадам дӯстони азиз. як хабари хуш дорум, билет гирифтам. насиб кардагӣ боша иншааллоҳ рӯзи сешанбе шав мепарам. 27 насиб кардагӣ боша соатҳои 5 дар тоҷикистон мешам, ватанда мешам. то кӯдаком айхо хестара насиб кардагӣ боша ман хонада мерасам. ин рӯзо барои ман беҳад суст гузашта истад дӯстони азиз. ё дар хона шиштам барои ҳамин боша. имрӯз рӯзи дурозне ки ман дар кӯчаям, корам беҳад бисёрай. документҳо қатъи ай саҳари соати 7 буромадагиам. мегӯям кай 27 мешавад ки фарзандакома дар қучоғам бигирам, модарма дар оғӯш гирам. модарам беҳад пазмона ин рӯзора худо хоҳад иншааллоҳ оқае намондай. 27-28 насиб кардагӣ боша документҳои кӯдакома месупорам, загранпаспортошона ва 30 мо сафар дорем хонаи хуштоманам. худо хоҳад иншааллоҳ. қайсингилам гуфта истад ки ида биё ҳама каса мегардем, ид гардак мекунем. барои ҳамин насиб кардагӣ боша 30 раҳкӣ мешем. мо ду кӯдаки майдааки ман мегирам. ҳар сеякмон мерем насиб кардагӣ боша хонаи хуштоманам хисрам. ана худо хоҳад бо давҷаха 1-2 ҳафта мегардем ва гашта бо кони бодом мебиёем. ай кони бодом паспортомо ки тайёр шидагӣ боша, паспортҳои кӯдакора мегирему. насиб кардагӣ боша бо сафар ба Россия иншааллоҳ. мода ҳами қабборони сахт борида истай рӯзи дароз дӯстони азиз беҳад хунук. дар иҷа мо куртка мепӯшем. тоҷикистон уже ҳама куртаи паплин қатъиай. барои ҳамин намедонам айҷа ман чӣ пӯшида барам. ҳамин рӯз то соати 4:30 бегаҳа ман дар берун будам. ай соати 7 саҳар аввал 1-2 документҳои кӯдакома дар шаҳр соз кардам, перевод кардам справкаҳошона ва рафтам жуковский район, но қишлоқи дигаре ки мо документ кардем. рафтам регистратсияи фарзандом набуромадай. барои ҳамин ман намедонам успед мекунам гирифтанда намекунам. барои ҳамин хеле зиқ шидам ва ё гуфтанд ки 5 рӯз да, лекин имрӯз 1 ҳафта шид, то ҳозира набуромадааст. пасобия тоғрикунӣ рафтам. ана гуфтанд ки ай моҳи 1 май бисёртар мешавад пасобия. 1 май будагишта нависон, номнавис кун, ҳозӣ накун. барои ҳамин намедонам. шавҳар ман мегӯяд ки хай ҳозӣ номнавис накун, баъд мегирӣ. баъди омаданат мегӯяд ки ҳамаша тоғрӣ мекунӣ. ростӣ хостам ки хай то омаданма картада пул гузаштан гира. рафтам Сбербанк, аз Сбербанк картаи мира гирифтам. насиб кардагӣ боша рӯзи душанбе агар регистратсияи кӯдаком да имрӯз занг бизананд, агар рӯзи душанбе мерам якбора ақаллан бачаи майдаакима 3 лет менависонам ва ана материнский капитал да заявление менависам. хай мондагиша омадам, баъд корома ҳал мекунам. дар иҷа боша ман велберис омадам. велбериста як чихол барои телефоном заказ кардам ва я гирифтам. ина акун бо сини магазин мерем. бисёриҳо дар ман савол доданд ки тоҷикистон рафте навор мекунен. ана худо хоҳад иншааллоҳ ҳатман навор мекунам, барое ки мо хай сафари дароз дорем. ана айкони бодом сини вахш мерем. хай раҳора, манзараҳора, перевалора ҳамаи ҷора видео мекунам кам кам баҳри шумо дӯстони азиз. ҳамаи наворҳои аҷоиботи ман худо хоҳад ай ватан мешавад дӯстони азиз. иҷа дар хайма ҳиҷ ҷо намебурам. дар хонаям 4 рӯз 5 рӯз дар як бор
ҳуҷҷата насиб кардагӣ бошад 2 рӯз пас ё 1 рӯз пас видео мекунам. дар инҷа бошад ман фарш овардам, гӯшт овардам, барои заготовка карда мемонам ҳамаи чира барои шавҳарма, ки то омадани мара гушна нагарданд. дар инҷа ман хамир кардам, хамир барои пилмен. дӯстони азиз, дар хамирам 2 дона тухм, намак, об дохтам. пилмен мекунем имрӯз, дар маразилка мемонам ва тифтели мекунем. дӯстони азиз, барое ки ман ки мерам шавҳари ман бе хӯрок гушна намона. барои ҳамин хӯрокпазира нағз намебинад. шавҳарам мегӯяд ту мерай бо инак ман гушна мекардам. рости беҳад зиқ шидам ва хостам барои шавҳарам ҳамаи чизора пухта заготовка карда дар маразил нек мемонам. ҳоли рӯзои душанбе насиб кардагӣ боша кулча мекунам. кулчарам 4 таша дар холодилник мемонам, мондагиша дар маразилник мемонам. дина гӯшти овардагӣ ман хомшӯрбо дохтам барои бегаҳмона ифторда. ана пилмен кардам. бовар кунем беҳад бефара будам. ба зур ҳамиура ҳамара кардам ки маразилник дар гӯшта ов карданаш қинай. барои ҳамин якбора кардам, баъд дар маразилник мондам. насиб карда боша рӯзи душанбе кулча ва самбуса карда дар маразилник мемонам. ҳамара дина фаҳмондам чӣ хел авқот кардан дар корай. шум ҳамара фаҳмид. ҳоли насиб боша гуфтан рафти ана ватан, ман баъд дар чӣ видеовизов мекунам, нишон дода мекунам. хай ман гуфтам бо дар телефон ҳамара хушрӯ мефаҳмонам. хай пилменои ман уқа хушрӯ наёмад, хай хурда мешавад. дӯстони азиз, ин пилменакои ман ҳамаш тайёр шид. дӯстони азиз, инам ай маразилка гирифтам. ако ҳамаша пакетда мегирам, тақсим мекунам, то ки ана шавҳарам авқотда уже ҳамаш тайёра мегирам, медозам. се пакет шид. дӯстони азиз, ира шавҳарам агар 2 рӯзаам хӯра уже и 6 рӯза авқот шай. ва ман рӯзи рафтанам дар боғ авқот карда мерам, хомшӯрбо медозам. насиб кардагӣ боша гушна намемонанд. зиёдтӣ хамири пилмена гирифтам, ана туппа бурида мондам. оши туппа мекунанд, мехӯранд. ина дар инҷа бошад дӯстони азиз тифтели карда мемонам. хай тифтели уқа бисёр нашид, лекин ҳамиам 4 бора 5 бор мехӯранд. насиб кардагӣ боша. аз ҳамаи шумо миннатдорам ки дӯстони азиз апа ухарои меҳрубон канали моро дастгирӣ мекунед. дастгирии шумо ин пешравии канали мо мебошад. ман як канали нав кушодагим. дӯстони азиз, силкаи канали дуюмма ман дар якум комментария закрепид мекунам. дуюм канали марам дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, силкаи канали дуюмма дар якум комментария закрепид карда мемонам. ҳатман дар ин дӯстони азиз обуна шавед, беҳад хурсанд мешам. дар инҷа боша мода бегаҳ шид. дӯстони азиз, ина мо хӯрок мехӯрем. касе хурда истаи шумо дар иштиёи таом. то наворҳои оянда Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад.